Дадо, як дуо кунен. Чӣ мегуфтӣ? Якта дуо, дуо. Ҳа, дуо, дуо, ҳа, ҳа, ҳамин хел. Омин гуфтааст бачаҳо мо. Ҳа, омин. Худоё, Худовандо, ҳамин фарзанди охирини ман, писари кори калони ман, барзанги дадо ба Худованд як зани нағз фурорад. Як зани худотарс Худованд расонад. Дилшодҷон фарзанди миёнам ба Худованд як мошини нағзи пеши бозорро расонад. Ҳамин тубам Худованд обшижи тезтар буро хони худат ба соҳиб шав. Аллоҳу акбар. Завон булбул дада. Хуш омадедтон, хуш омадедтон. Дадош, ин оминанда ман нестам. Ин оминин. Ҳама ту нестида? Я, инаш ба зан, инаш ба мошин, инаш ба хона, о ман ба чӣ? О ту ҳама чиза дорӣ ку? Се писари барзангӣ дорӣ. Ҳаво хунук шудааст. Палтом нест мана, палто пӯшамми? Ин модарто намемонад. Омин кунин. Илоҳи омин. Зимистони омасодагӣ ҳар рӯзаш 22 градус гарм шавад. Аллоҳу акбар. Чой кара биё. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад? Ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед, билетҳои арзон ва боваринок аст. Ой, шотчики шуморо манам хеле ғиррас кара кор мекунад. Ой, митазанӣ успел намекунем. Ғир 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 ғир. Як хел ҳамсояҳо. Нагӯйтон. Ҳа? Вай, Абдуфаттои ҳамсояи мо омадиам я Дубай. Ҳа, ино як ду се рӯз шуд омадикшон ҳамсоя. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Шумо назми тинҷми? Раҳмат, раҳмат, короз верми? Абдуфатто. Лабай. Ин дастонда чизе? Ин аз Дубай харидам. Ман гӯшам маззаш неку. Ҳамон бигӯед, ина гирифтам, ин тамоми ҷои мешунавам. Ҳозир чорум ошонаме ки гап занам мефаҳмам. Чанд пул будаси? Раҳматои Худо, шумонам бито. Саъдиҷон. Ҷон. Мегум, 3 сол шуд ки ҳамқа арӯс мекови, як кас нигоҳ намекунад. Марам ранги худат. Намешава ки ҳардумон ошиқиро сар кунем? Ошиқӣ? Ҳо. Э, гӯш кун. Ҳами ба фикри ту ошиқӣ зура ё оши наҳор? Ҳар душ зурай, ҳар як ҷои хича дорам, неки бо ош зурай. Ҳамсифо чӣ хеле инсони Ҳамси сози, нағзи сози. Комилҷон. Чизе ҳам да мазза када гуфта хандида шидед. Ой, ми Саъдира мегум охи. Худо соз ти. Коро нағз ҳама ти? Раҳмат, шумо созин ти чи? Ҳоли чӣ кор карда гаштӣ? Ҳамун кору борд охи. Гӯя ки намедонӣ, ҳамун сварчики. Сварка мекунам ку. Дай дари хоната ки сварка кард? Аёдат бировардӣ? Баъд тинҷае пеши доми мода. Ягон заказ дорӣ чӣ? Тинҷи. Ҳамин манижа ҳамсимонай ку. Чанд қашид ҳамин телефонда менависа, смс рӯй мекунад ки мара намегирӣ, мара намегирӣ. Ҳамина мегум, чӣ хеле духтара. Манижа? Э, вай духтари зурай. Рости гап, ҳамин хонаш ремонт кардисай, як шӯи электрик карда, ӯ ҳама хонаша монтаж кард, светош соз кард, ҳамаш тинҷ кард, ҳамаш хушрӯ кард. Ба ай ӯ электрик ҷудо шид. Во, ай шӯш ҷудо шид? О. Э, бо як шӯи медонӣ чӣ кард? Як шӯи шкатур чӣ кард? Ҳамин хонаш ҳамаша шкатур кард, ровно кард, хушрӯ кард, ай вайам ҷудо шид. Ай шкатурчикам ҷудо шид. Ва, ай дуюм шушам ҷудо шид. Ана баъди вай бо як шӯи чӣ кард? Шпаклёвчик. Инами хонаро шпаклёв кард, ровно кард, обои зада, обои чӣ кард? Шпаклёвчик. Ҳамон хонаро обои зада, ҳамаш тайёр кард, ай вайам ҷудо шид. Э не, ай сеюм шуам ҷудо шид. Баъди вай бо як шӯи маляр чӣ кард? Ону краска мекунанд ку, ба потолоку полои хонаша ҳамаша краска кард. Ҳоли ба ҳамун краска чӣ қадр зиндагӣ дорад? Э не, ай вайам ҷудо шид. Ҳоли бояд дар бичаспона, як шӯи сварчик кофтесай. О, ассалому алайкум. Ту рафтам бигизанак, ҳозир ман дайра бод мекунам, ай қафот меём. Е бача, сози, саломатиёт хуба, тинҷи, аҳволот хуба, ҳама на? Раҳмат, раҳмат. И чӣ гапа, ҳамин бегаҳ кӯдако давидан вағовиқ када омадан. И акай Саъди даст як қурбақа оварда, як қурбақа. И чӣ чӣ мекунӣ қурбақара? Ку мара бифаҳмон? Ин як қисси дуру дароза. Охай, чӣ хай ҳамин қиссара ку як кам паракша мада нақл ку, чӣ гапа тинҷаи? Бо мегӯянд дар болои шифонерат монда як қурбақара. Биё мавзури дига ку ака. Е хай ку гап за, мо бегуна нестем ту да ку, охе бача. Ҳамин рости гап ака. Хай. Ҳами отам гуфт ки ягон арӯз дорӣ, қити ягон духтар мегарӣ ки бигирем битем та, зан битем та. Ма гуфтам не, арӯз парӯз надорум. Ба гуфт ҳоли без гум миём. Рафт як камонғулук айку, камонғулук овард, дарижди тир бон, гуфт бизан. Гуфт вақте ки задӣ ҳами тир куҷое рафт зад, ай ҳамуҷи зан метем та, ай ҳамун қишлоқ ё ки ай ягон ҳамун район. Э не, зур ку охи ку. Анака гӯш ку. Ба ҳами тир мондем ҷуро, ҳами кушидем, ҳам задем. Хайр рафт тир, ба ҳами айдими тир рафтем. Рафтем як қишлоқ дазида. Рафтем дар қишлоқ айку. Ҳами бех як қишлоқ дем, як хеле кули калон. Ҳамуҷида қурбақа дар ҳами пой қурбақа зада, хуши қурбақа рафта. Ба отам гуфт ки ҳами қурбақаро метем та. Ба гирифтан додам ман. Ба гирифтем овардем хона, болои шифонерда мондем. Дига зиқ ҳами хона шиштагем ки яке қурбақа гап дад омад. Гуфт мардарҷон зиқ нашав, гуфт ай пешоним я мӯчака, гуфт ман духтари хушрӯ мешавам. Бай пешониш мачак накади охи ҳамун қурбақа духтари хушрӯ шава. Там беақли чи яка? Барои чӣ? Охи духтари хушрӯ пурай, қурбақи гавмезидагӣ нестай. Саъдӣ, 8 сол шуд химо мегардем. Ина исол мегирим та, ина исол мегирим та, исолам гирифтани нести мара. Хай чикор кунам охи? Пули зангирӣ надорам. Химам ҳамин фикр зиқ шидам. Нигоҳ кун, ранг румби тунумбиам хиром шидам охи ман. Ман ина пеши гузаштам. Мегирӣ ма бигӣ, намегирӣ ман шу мекунам. Э, Манижа, э, Манижа. Э, кудако, э! О чӣ мекунӣ дар ҳам тай тиреза? О яъне бесеному як и да ҳамин рӯзи якшанбеам ҷағи вақт, ҷағи вақт. Ота? Ота. Салом алейкум. Бира бачам ҳам кудакора тай тиреза нем ки намемонад да ҳамин абети гармам хоб кунӣ. Не, оли мерам ота. Як чӣ пурсум? Гуфтум ки ҳамин зан бигирӣ, тӯй кунӣ, чанд сум мешавад? Чанд сум мисол мепарад? Бачам зангир шидаи чӣ? Охи, ҳамин 25 дуром дем, ҳамин қиди кӯчодам. Ҳама мегӯянд тиро отал кайдам метия, тиро отал кайдам метия. Гӯйни карда мегара мега, буро отсу бугу зан бития тохи. Ба худо ай бароти изо мекашем дига қиди рада буром. Бо 2 моҳ пас день рождения ман охи бо таблик мекунам ман. Ҳамаро гуфтам ки чанд сум мешавад тӯи арӯсӣ кунӣ? Чанд сум расход мешавад? Э бачам, чанд сум кур аз худ чидан шаку намедонаму 35 сола ман то ҳозира қарзи тӯй макандестам.